Ҳе, ҳаво ҳам гарм шуд, ҳамаи пай кори сохтумон, хонаро ремонт кардан дар кор, дарвоза кардан дар кор. Намедонам, кадомаша сар кунем да. Якамам дарвозаро алиш кунем ку, чӣ хел мешава? Дарвозаи арзон дар куҷо боша? Шаҳри Душанбеда ё шаҳри Бохтарда? Ку як бозори Ҳоҷишариф бурам, нархҳо чӣ хел боша, ҳа? Дӯстони азиз, ҳозир ман шаҳри Бохтар омадам, бозори Ҳоҷишариф. Ягон чиз интихоб мекунем, ку якҷоя мерем. Хулас, дарвозамон, дӯстони азиз, 7500 сум будааст, дизайни хайтек. Дӯстони азиз, иш бошад 14 000, полный комплекташ тайёр шава, хушрӯ мешава, худо хоҳад, 14 000 сомон. Иш бошад, дӯстони азиз, тамошо кунед, 5300 сомон будааст. Кадомаш мақбул бошад, дӯстони азиз, ягон чиз интихоб мекунем. Хулас, тамошо кунед, принт карда, хушрӯ карда мондааст, 5300 сомон, то 200 километра доставка, установкаш ройгон будааст. Иш бошад, дӯстони азиз, тамошо кунед, иш 18 000 сомон будааст. Иш бошад, дӯстони азиз, тамошо кунед, иам 5300 сомон. Навбат и, дӯстони азиз, 7500 сомон будааст, комплект, доставка, установкаш ройгон, то 200 километра. Иш бошад 5500 сомон. Дӯстони азиз, дар ин ҷо дарвозаҳо ай 3300 сомон сар шуда то 18, 20, 30 ҳазор сомон дарвозаҳо будааст. Дӯстони азиз, рақамҳо дар зери навор мемонем, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Ҳам бо WhatsApp, ҳам бо Макс программа дорад, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Хулас, ягон ча интихоб мекунем, мерем. Агар аз номи канали Калхозоботе суҳбат кардем, барои шумо боз ягон сум тахфиф дода мешавад. Ҳам видеоро сонас максимально равон кунед.